икром Саторов, сокини шаҳри Душанбе, ин навбат натавонистааст аз кӯмакҳои ройгони ҳуқуқии маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон бархурдор шавад. дар ин созмон барояш гуфтаанд ба иллати қатъи фаъолият дигар наметавонанд аз ҳуқуқи корафтодаҳо ҳимоят кунанд. мушкили мо ин буд ки хонаморо баъд чӣ мекардам, вайрон мекардам. як ширкати сохтмон мекардагӣ, баъд уҷа баъзе нофаҳмиҳо байни мо шуд. ба мо чӣ кардан, мақсад доданд ки ба ҳамина муроҷиат кунем. мо ҷамъ шудем, як ариза навиштем, муроҷиат кардем. хеле дастгирӣ хуб кардам моро. бисёр мақсадҳои хуби ҳуқуқӣ доданд. вохӯрдам ба ҳамун сардорҳои ҳамун ширкат. баъд дастгиришон хеле ба мо кӯмакам расонд. вале акнун чунин ниҳоде ки ба доди корафтодагон мерасид ва барои ин аз онҳо пул ҳам намегирифт, аз байн меравад. чанде пеш вазорати адлияи Тоҷикистон аз қатъи фаъолияти маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон хабар дод. намояндаи вазорат гуфт ки дар кори марказ баъзе камбудиҳоро ошкор карданд ва бо ҳукми додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ ин марказ баста шуд. вайрон кардани талаботи оилумавӣ буд. сари вақт огоҳиномаи молиявӣ, огоҳинома оид ба идомаи фаъолияти худ пешниҳод накард. ғайр аз ин як қатор дигар қонуншиканиҳо дар самти молия ва меҳнат ошкор карда шуд ва дар маҷмӯъ вобаста ба ҳамаи ин қонуншиканиҳо маҷбур шудем ба суд муроҷиат кунем. ҳуқуқшиносон ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ баста шудани созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи инсонро воқеаи ташвишовар медонанд. зеро ташкилотҳои ҷамъиятӣ як нақши муҳим доранд ки дар баландбардоштани сатҳи ҳуқуқи аҳолӣ барои иҷро кардани вазифаҳои давлатӣ аз тарафи мақомотҳои давлатӣ вобаста ба ҳуқуқи инсон ёрӣ мерасонанд. инчунин барои дастрасӣ кардан аз ёрии ҳуқуқӣ дар ҳамаи минтақаҳои кишвар саҳми бузург доранд. умуман дар Тоҷикистон шумораи адвокатҳо назар ба давлатҳои ҳамсоя кам аст ва баръакс бояд мақомотҳои давлатӣ дастгирӣ кунанд ки ташкилотҳои ҷамъиятӣ ки фаъолияти ройгон барои бо маслиҳатҳои машваратҳои ҳуқуқӣ таъмин кардани аҳолӣ фаъолият мебаранд зиёдтар шавад. маркази мустақили ҳифзи ҳуқуқи инсон аз гурӯҳи адвокатҳо иборат буд ки дар парвандаҳои пурсарусадо бепул аз айбдоршавандаҳо дифоъ мекард. моҳҳои ахир адвокатҳои он аз ҳуқуқи чанд журналисти тоҷик дар додгоҳ низ ҳимоят карда буданд. агар парвандаҳое ки инҳо иштирок карданд ва то як андоза ба ҳадаф расиданд ва на дар ҳама ҳолатҳо ба инобат гирем, адвокатҳое ки тариқи ҳамин созмон ва дар мувофиқа бо лоиҳаю барномаҳою грантҳои ин созмон дар мурофиаҳо иштирок карданд, асосан ва дар аксарияти мутлақи ҳолатҳо аз ҳуқуқҳои журналистон ё дигар фаъолони алоҳидаи ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳимоя карданд. бинобар ин бидуни шак ин гуна тасмимгириҳо дар заминаи таҳлили омилҳои хориҷӣ ба манфиати соҳибэҳтиромии Тоҷикистон намешавад. намояндагони маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон аз шарҳи сабабҳои бастани созмонашон худдорӣ карданд. ин созмон ки соли 2010 таъсис ёфта дар вазорати адлияи Тоҷикистон расман сабти ном шуда буд, танҳо дар 2 соли ахир ба беш аз 400 нафар кӯмакҳои ҳуқуқии ройгон расонида дар аксари онҳо муваффақ будааст.